бошад то 3 пирӯзии як даста рақобати финалӣ баргузор мешавад. дӯстони азизу арҷманд, фикр мекунам баъд аз чанд лаҳза фурсати он барои мо фаро мерасад то мо ҳайъатҳоро ба шумо шинос кунем, махсусан гурӯҳи панҷгонаи аввали бозигароне ки интихоб мекунанд. дар мавриди доварон бошад, бояд бигӯям ки Сафаралӣ Маҳмадзода имрӯз довари асосӣ аст, ба ӯ Комрон Хайруллозода кӯмак мекунад, довари эҳтиётӣ Эркин Мадибоев ва ба ҳайси сониасанҷ Рашид Саидтабаров имрӯз кор мекунад. Комиссари бозӣ Ориф Ҷураев аз шаҳри Душанбе ва нозири доварон Олим Норбоев аз шаҳри Душанбе ҳастанд. хуб, гурӯҳи бозигарони эҳтиётии Истиқлолро мебинед. дар панҷгонаи аввал бошад рақами 22 дарвозабон Фирӯзбек Муродов, рақами 6 Раҳмоналӣ Шарипов, рақами 88 Муҳаммад Шарипов, рақами 14 Рустам Ҳамидов ва рақами 12 Некрӯз Идиев ҷо гирифтанд. сармураббии даста Александр Забирадзе аз кишвари Гурҷистон. ҳайати дастаи Амонатбонкро ҳам гуфта мегузарам. дар хатти дарвозаи интим Муродулло Алиқулов бозӣ мекунад, рақами 87. ҳар ду дарвозабонҳо баъси сарвонҳои даста нишон дода шуданд. дар қатори бозигароне ки дар майдон ҳастанд, рақами 9 Фаридун Неъматов, рақами 55 Собир Гуляков, рақами 10 Умед Кузиев ва рақами 8 Некрӯз Алимаҳмадов қарор доранд. сармураббии даста Шамшод Ниятбеков аст ва ҳамзамон дар қатори бозигароне ки болотар гуфта гузаштем, боз як гурӯҳ аз бозигароне ҳастанд ки албатта дар лаҳзаҳои зарурӣ зуд ба майдон баромада ба ҳамдастаҳои худ кӯмак мекунанд. аз ҷумла дар дастаи Амонатбонк рақами 77 Назиров Ибодулло, рақами 44 Султоншоҳ Мирзоев, рақами 6 Ҳамид Ризо Бахшифард, рақами 14 Насим Шарипов, рақами 7 Халид Сабуров ва ҳамчунин Муродов дарвозабон рақами 23. дар баробари ин дар дақиқаҳои аввал дар ҳайати дастаи Истиқлол бозигарони зерин имкон пайдо накарданд ки дар панҷгонаи якум ба майдон бароянд, вале ҳатман онҳоро мо дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ хоҳем дид. инҳо Шамсов Самариддин, рақами 13, рақами 8 Абдуқаюм Умаров, рақами 10 Комрон Алиев, рақами 5 Насратшоҳ Исмоилов, рақами 17 Ҳикмат Исмоилов, рақами 2 Равшан Ораз Муҳаммадов ва рақами 99 Матеус Соуза Диас Худсон. сармураббии тими миллии кишвар Гела Шекиладзеро ҳам мо шумо дар ин маҷмӯъаи варзишӣ имрӯз дида истодаем. метавонем бигӯем ки ҳамватани худро то ҷое барои дастгирӣ ва ҳаводорӣ кардан ба ин маҷмӯъаи варзишӣ ӯ ташриф овардааст, зеро Гела Шекиладзе ҳам аз Гурҷистон асту Александр Забирадзе низ. хуб, оғоз шуд бозӣ, дӯстони гиромӣ, ва мо албатта аз рақобати имрӯза бошо ки ин ду даста як ҳунарнамои бисёр хубу ҷолиб ва гӯем дидори пуршиддатро интизор ҳастем. ин ду даста дар марҳилаи умумии мусобиқа бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва ҷои ёдоварист ки дар оғози мавсим дастаи Амонатбонк дар даври чорум тавонист ки Истиқлолро шикаст диҳад. он аввалин бохт буд барои қаҳрамони феълии лигаи футзалии кишвар. ва нӯшдани қоидаи бозӣ инҷо дида мешавад аз сӯи бозигари дастаи. як бор дигар биёед бубинем. дар ана ҳамин ҳолат бозигари рақами 14 Рустам Ҳамидов ба футболбози ҳариф бархӯрд. дар баробари он қоидавайронкуние ки болотар ишора кардем, ҳамчунин зарба ҳам аз сӯи футболбозии дастаи Истиқлол дида шуд, аммо дарвозабон онро бартараф кард ва инак боз ҳам зарбаи кунҷии навбатӣ.
партофти хуб аз сӯи муҳаммад шарипов, аммо ҳамдастаи ӯ дар лаҳзаи қаблӣ раҳмоналӣ шарипов комилан зарбаи хато иҷро мекунад. барои роҳандозии ҳамлаи қаблӣ кӯшиш кард саҳми худро гузорад муродулло алиқулов, аммо партофти ӯ натиҷа надод ва дар ин ҳолат боз ҳам мо тавре мебинем қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Рустам Ҳамидов ба иштибоҳ роҳ дод ва зидди Умед Кузиев қоидаи бозиро вайрон кард. як бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки худи Рустам ба иштибоҳ роҳ дод ва баъдан хост онро ҷуброн кунад, аммо танҳо бо қоида вайронкунӣ аз уҳдаи гирифтани пеши роҳи ҳариф баромад. маъмулан дар чунин ҳолатҳо дӯстони гиромӣ махсусан ана мегӯям вазъиятҳои стандартӣ дастаҳо кӯшиш мекунанд як таркибҳои ҷолибу дидание пешниҳод кунанд. ва хоҳем дид ки футболбозони дастаи Амонатбонк чӣ гуна аз ин ҳолат истифода мебаранд. ин зарба рост сӯи дарвоза буд аз сӯи бозигари рақами 9 Фаридун Неъматов, аммо зарбаи ӯро бозигари Истиқлол бартараф карда тавонист. аут ва фоидаи дастаи мизбон. ҷои ёдоварист ки дар бозии марҳилаи дуюми мусобиқа баъдан Истиқлол тавонист Амонатбонкро шикаст диҳад 5-3. онҳо рӯзи 15 феврали имсол дар ҳамин майдон тавонистанд Амонатбонкро дучори бохт кунанд. аслан Истиқлолу Амонатбонк дар баробари дастаи Соро компания се тиме буданд ки дар мавқеи пешсафони Суперлигаи футзали Тоҷикистон қарор доштанд. тавре медонед рақобатҳои даври плей-офф дар мавсими кунини Суперлига на бо иштироки 6 даста, балки бо иштироки 8 даста шурӯъ шуд. яъне дастаҳое ки аз зинаи якум то ҳаштумро гирифтанд иштироки рақобати ҷумҳур дар даври чаҳорякнивӣ шудем. довар аут ишора мекунад, аммо футзалбози дастаи Амонатбонк дар ин ҳолат ишора бар он дорад ки қоидаи бозии зидди ӯ вайрон шуд. бозӣ давом меёбад. тавре шумо аҳамият дода бошед агар дӯстони гиромӣ бибинед дар оғози бозии имрӯза чӣ гуна топ бештар берун аз майдон аст. ва ҳолатҳое ки бевосита як рақобати тезутун дар дохили майдон бурза баҳри пайдо кардани имконият ва зарбаҳои хатарнок сӯи дарвозаи ҳамдигар аз сӯи бозигарони ҳар ду даста то кунун ба таври ҷиддӣ дида нашуд. Бекмуродов бештар меояд, паси ӯ идомаи ҳамларо мебинем тавассути канори чап. садгузорӣ бисёр хубе буд аз ҷониби Умед Кузиев ва маҳз ӯ пешроҳи ҳамлаи ҳарифро дар лаҳзаи қаблӣ гирифт.
акнун дар ин ҳолат тавре дида мешавад зарба аз масофаи дур хело баланду ноаниқ аст. сармураббии тими миллии футзали кишвар ва ҳамзамон мураббии дастаи сорокомпанияи пойтахт ҳам барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф овардааст. албатта аз як тараф масъулияти сармураббигии тими миллии кишвар бардуши пайравоҳи дафаст ва ӯ албатта бозигаронро мебинад, махсусан дар чунин рақобатҳои муҳим ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунанд. ва аз ҷониби дигар рақибони эҳтимолии бошгоҳи футзалии сорокомпанияро мавриди омӯзиш қарор медиҳад. ӯ хело гузариши хуб инҷо аут ба фоидаи дастаи амонатбонк аст. инак ҳоло мо дар майдон дар ҳайати ҳар даста хуб тағйироти ҷиддиро намебинем, яъне ҳамон панҷгонаи аввали бозигарон ки аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд то ҳамин лаҳза иваз нашуданд ва онҳо ҳунарнамоиро дар майдон давом дода истоданд. аз канори рост гузариши бисёр хуби Некрузидиев дида шуд. зарбаи бисёр хатарнок, аммо бартараф мешавад. боз ту ба ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол гузашт. Раҳмонали Шарипов, Некрузидиев ба қафо пас медиҳад. Фирӯзбек Муродов баъзан вақт худаш метавонад чунин ҳуҷумҳоро бо зарбаи қавӣ ҷамъбаст кунад. бартарии асосии Фирӯз ин аст ки албатта бо пой хело хуб бозӣ мекунад. зарбаи бисёр ҳам хатарнок дар ин лаҳзаҳо, аммо тавре дида мешавад ту ба сутуни дарвоза не, балки ба пояи он аз қафо бархӯрд дар ҳолати қаблӣ. ва ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар баробари мухлисоне ки тарафдорӣ ва пуштибонӣ мекунанд назди Истиқлол, имрӯз як гурӯҳ аз мухлисони ашаддии дастаи Амонатбонк ҳам ташриф овардаанд барои дастгирӣ ва пуштибонии тими худ. зарбаи бисёр хатарнок буд дар лаҳзаи қаблӣ, аммо Фирӯзбек Муродов тавонист онро бартараф кунад. оҳиста оҳиста акнун мо дида истодаем ки чун туп бештар дар майдон аст, рақобат ҳам бо як шиддати дигар давом меёбад ва фурсатҳо барои бозигарони ҳар даста оҳиста оҳиста пайдо шуда истоданд. Собирҷон Гуляков, бозигарони Амонатбонк ҳоло ҳуҷуми навбатии худро ба роҳ мемонанд. Умедкузиев дар ин ҳолат натавонист тӯбро нигоҳ дорад. Некрузидиев, зарбаи ӯ дар ин ҳолат тавре мо мебинем аз канори рост андаке ба марказ омад ва баъдан Некруз зарба зад. ҳоло саҳнаи такрориро хоҳем дид. дарвозабон Муродулло Алиқулов ба тӯб расид ва самти ин зарбаро дигар кард, вагарна рост сӯи чаҳорчӯби дарвоза албатта рафта истода буд дар лаҳзаи қаблӣ. зарбаи Некрузидиев.
акнун мо тавре мебинем бозам чунин ҳолат такрор мешавад. Дар оғози бозии имрӯз ҳам ҳамин гуна партофт аз зарбаи кунҷӣ ва баъдан зарбаи раҳмонали шарипов дида шуда буда аз ҳайати дастаи истиқлол. ин як нав таркиббороӣ ё омодагии махсуси бозигарони дастаи мазкур барои истифода бурдан аз чунин вазъияти стандартӣ аст. албатта борҳо месанҷанд, дар тамринҳо аз озмоиш мегузарад. вале мешавад ҳолатое ки дар рафти бозӣ як-ду бор вақте мехоҳанд иҷро кунанд аз ҳуддаи кор намебаранд, вале боз ҳолатҳои баъдӣ шояд камёбӣ насиби онҳо мешавад. футзал албатта ҳамин чизро талаб мекунад ки пайваста ҳар як таркиббороӣ, ҳар як амали иҷро мекардаи бозигарон ҳамоҳанг бояд шуда бошад ва дар мавридҳои зарурӣ онҳо баъдан метавонанд гӯем бо такя ба он натиҷаи заруриро барои худ таъмин кунанд. осеб гирифтааст бозигари дастаи амонатбонк дар ҳолати қаблӣ баъд аз бархӯрде ки боз ҳам рустам ҳамидов дошт. зарбаи задаи фаридун неъматовро як бори дигар мо шумо мебинем. хуб бозӣ давом меёбад. бозигари дастаи амонатбонк ҳам аз ҷои худ боло шуд ва дар ҳол ирсоли тӯб ба хатти ҳамла мо дар ҳамон лаҳза тавре дидем Насим Шарипов комёб нашуд. хуб дар ҳайати ҳар ду даста аллакай бозигароне ки шомили панҷгонаи аввал набуданд оҳиста-оҳиста ба майдон баромада истоданд. инҷо зарбаи бисёр хуб аз сӯи Абдуқаюм Умаров, аммо пешрои ин зарбаро аввал дифоъгар ва баъдан дарвозабони Амонатбонк гирифтанд. хуб боз киҳо ба майдон баромаданд ғайр аз Абдуқаюм Умаров? инҳо рақами 10 Комрон Алиев, рақами 2 Равшан Ораз Муҳаммадов ва ҳамчунин Насратшоҳ Исмоилов рақами 5. хуб боз як бозигари дигаре ки вориди майдон шудааст, ин рақами 99 легионер Матеус Соуза Диас Худсон. Фаридун Неъматов қариб буд иштибоҳ кунад. бекрӯз Али Маҳмадов дар ҳолати қаблӣ шумо ҳам дидед ки чӣ гуна эътироз дошт ба довар. хуб дар ҳайати дастаи Амонатбонк ҳам инак чанд бозигари шомили панҷгонаи аввал набуда ҳоло ба майдон баромаданд. аз ҷумла рақами 6 легионер аз Эрон Ҳамид Ризо Бахшифард, рақами 14 Насим Шарипов, хуб як бора ивази 4 нафар бозигар дар ҳайати дастаи Амонатбонк ҳоло дида намешавад. Шамшод Ниятбеков бештар ин лаҳзаҳо афзал медонад ки як нафарӣ ё ду нафариро иваз кунад. пешрои паси Абдуқаюм Умаров гирифта шуд, аммо худи ӯ боз тӯбро ба ҳамдастояш баргардонд. акнун Фирӯзбек Муродов ҳам фаъолона ба ҳуҷуми навбатӣ ҳамроҳ мешавад. тӯб ҳанӯз ҳам дар ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол аст. бештар агар мо
аҳамият диҳем. Бо тӯб маҳз бозигарони дастаи Истиқлол ҳастанд ва то ҷое андаке афзалият аз ин ҷиҳат ҳам дар ихтиёри онҳост. пайваста вариантҳои муносиб барои роҳандозӣ кардани ҳамлаҳо дида мешавад. хуб дар ҷустуҷӯ ҳастанд, дар такопӯ ҳастанд, дар талош ҳастанд бозигарони Истиқлол баҳри пайдо кардани мавқеи дуруст, баҳри пайдо кардани анамон ба истлоҳ тарқишҳо ё минтақаҳои холӣ дар мавқеъгирии бозигарони ҳариф ва бо ин роҳ иҷрои зарбавосии дарвозаи Амонатбонк ё ин ки ба вуҷуд овардани ҳолатҳои дигаре ки албатта имкон шавад то дарвозаи ҳариф рах нагардад. аз таги пои Абдуқаюм Умаров дар ин ҳолат тӯб гузашт. хуб дар Истиқлол тавре мо мебинем бозам чаҳоргонаи якум ба майдон бармегардад ба истиснои оне ки Абдуқаюм Умаров дар майдон боқӣ монд. медонед дар Истиқлол ҳам якакура 4 нафар не балки 2 нафар инҷо иваз шуд. Раҳмоналӣ Шарипов ва Муҳаммад Шарипов ба майдон баромаданд. Матеус Соуза бо ҳамроҳи Абдуқаюм Умаров дар ҳайати чаҳоргонаи дуюм маслан вориди майдон шуда буданд. онҳо боқӣ монданд. бозигарони дастаи Амонатбонк бисёр бодиққат ҳастанд дар хатти дифои худ ва кӯшиш карда истоданд ки мавқеъҳои холӣ гузошта нашавад. ҷо аз байни пойҳои Ҳамид Ризо Бахшифар тӯб гузашт, аммо дарвозабон тайёр буд ва он ҳолатро бартараф кард. Александр Забирадзе бошад то ин лаҳза аз амалкарди шогирдонаш чандон қаноатманд нест. Некрузидиев ӯ ҳам ба майдон баргашт. бисёр мушкил шуда истодааст дар ҳолатҳое ки як ба як гузаштан гӯем мумкин аст барои бозигарони дастаи Истиқлол. яъне ҳамин дриблинг карда ё бо роҳи дигар ребуравиши муайяни худ аз бозигарони дастаи Амонатбонк дар рӯбарои худ вақте қарор доранд бозигарони Истиқлол гузаштанашон бисёр мушкил аст. инҷо аз ӯҳдаи кор қисман баромад Муҳаммад Шарипов тавассути канори рост, вале тӯб маҳз аз пои ӯ аз майдон берун шуд. Фирӯз Бекмуродов бошад дар навбати худ пештар мебарояду пеши роҳи ҳамлаи ояндадори Амонатбонкро мегирад. Милазо ҳамчунин Султоншоҳ Мирзоев рақами 44 дар майдон аст дар ҳайати Амонатбонк. маҳз ӯ тӯбро аз даст дод. хело хуб, баъдан бо кӯмаки ҳамдастааш тӯбро баргардонд ва Султоншоҳ инҷо меафтад. вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор гирифт. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Амонатбонк. як бори дигар биёед бубинем. бале, тавре дида мешавад Муҳаммад Шарипов ба бозигари ҳариф бархӯрд. берун аз ҷаримагоҳ буд дар лаҳзаи қаблӣ ё на? ҳоло мебинем.
бале, берун аз ҷаримагоҳ буд ва инак зарбаи ҷаримавӣ. фаридун неъматов бо ҳамроҳи султоншоҳ мирзоев дар назди тӯб ҳастанд. зарбаи бисёр ҳам қавӣ, тӯб аз девори дифоӣ қисман гузашт дар лаҳзаи қаблӣ, аммо баъдан ба ҳар ҳол бозигари чоруми дастаи Истиқлол тавонист ки тӯбро аз назди дарвоза дур кунад. як бори дигар метавонед бубинед аз байни ду нафаре ки дар девори дифоӣ буданд, Раҳмоналӣ Шарипов ва Муҳаммад Шарипов тӯб гузашт. маҳз ҳамин чизро ба нишон гирифта буд дар лаҳзаи қаблӣ Фаридун Неъматов. Бо зарбаи қавӣ аз байни ду нафар бозигари ҳариф тӯбро мехост гузаронад. Муродулло Алиқулов ҷои ирсоли ӯ тавре мо мебинем натиҷа намедиҳад. тайм-аут гирифта шуд ва фикрам инҷо аз сӯи сармураббии дастаи Истиқлол Александр Забирадзе тайм-аут гирифта мешавад. ва дарҳол зимни суҳбат бо шогирдонаш мутахассиси Гурҷи Табор ишора бар он дорад ки аз он ҳаракатҳо ва амалкарде ки то ин лаҳза доштанд чандон розӣ нест. дар навбати худ Шамшуд Ниятбеков ҳам бо бозигарони дастаи Амонатбонк суҳбат мекунад. лаҳзаҳои ҷолибтарини бозии имрӯзаро барои мо пешниҳод мекунанд. ҳолате ки зарбаи хатарнок буд аз сӯи Раҳмоналӣ Шарипов ва баъдан зарбаи Фаридун Неъматовро дидем. инак зарбаи Некрӯзи Диев ҳам барои мо такроран пешниҳод мешавад. ва боз як зарбаи дигар аз сӯи Фаридун Неъматов. Амонатбонк дар мавсими кунунӣ ҳайати воқеан бисёр хуберо ҷамъ овард. ҳастанд бозигароне ки тими миллии Тоҷикистон мебошанд, аз ҷумла Умед Кузиев, Некрӯз Алимаҳмадов ва боз дар баробари онҳо бозигарони дигаре ки метавонанд дар ояндаи наздик ба тими миллӣ боз даъват шаванд. Фаридун Неъматов, Муродулло Алиқулов албатта қисман дарвозабони эҳтиётӣ барои тими миллӣ арзубӣ мешавад ва дар ин ҳолат бевосита Муҳаммад Шарипов пешроҳи зарбаи ҳамдастаи худро гирифт. Фирӯзбек Муродов дарҳол ба ҳуҷум мегузарад. ӯ ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол давом дорад. Некрӯзи Диев, паси ӯ зарбаи бисёр хатарнок, аммо дарвозабон боз ҳам ба тӯб расид. таркибборои бисёр ҳамзебо бо иштироки Некрӯз Идиев ва ҳамчунин Матеус Солзадиас Худсон дар ин ҳолат дида шуд. Маз Худсон тӯбро ба ӯ баргардонд. андар якдигар бозӣ кардани онҳо бисёр диданӣ буд дар лаҳзаи қаблӣ, вале Муродулло Алиқулов аз ӯдаи баргардондани зарба баромад. тӯбро аз майдон берун мекунад Абдуқаюм Умаров. боз як қатор бозигарони дастаи Амонатбонк қаблан узви тими миллии кишвар буданд, аз ҷумла Собирҷон Гуляков, Насим Шарипов. хулас ҳайати ҷамъовардаи дастаи Амонатбонк иборат аз бозигароне аст ки таҷрибаи калон доранд. ва бинед дар ин мавсим чӣ гуна ҳунарнамоии онҳо дар маҷмӯъ бисёр хуб шуд.
дар ин лаҳзаҳо чӣ гуна шонс ба миён меояд барои Матеус Соуза Диас Худсон. бениҳоят имконияти олӣ, аммо ин легионер аз фурсати доштааш истифода бурда натавонист. таваҷҷӯҳ кунед, дар мубориза бо ӯ Фаридун Нематов ноком шуд. имкон дод ки ҳариф тоб хӯрад ва сӯи дарвоза зарба занад. махсусан дар ҳамин гуна мавридҳо ҳангоми бозӣ бо нафаре ки метавонад мавқеи беҳтарини зарбазаниро пайдо кунад, бо диққат будан ва эҳтиёткор будан талаб карда мешавад. توپ به دست رسید ولی هجوم رو دوام دادن ممکن. ضربه کنجی با فایده امانت بانک. عکس الهجوم ها بسیار خطرناک هستند با اشتراک بازیگرانی دسته مهمان و اونها خیلی خوب توانسته ایستادند که اصلا به عکس الهجوم گذارند و موقعیت های خالی رو برای خود پیدا کنند. ضربه بسیار خوب از کناری راست. Ибодулло Назиров дар ин ҳолат зарба зад. тубрабои бозигарони дастаи Амонатбонкро мебинем. Насратшоҳ Исмоилов бошад, иштибоҳи худро ҷуброн кард. аммо бозигари Амонатбонк ҳоло каме осеб гирифта аст. Фаридун Нематов дар ҳолати қаблӣ медонед дар саҳнаи такрорӣ ин чизро дидан мумкин ки Насратшоҳ Исмоилов қоидаи бозиро вайрон мекунад. Абдуқайюм Умаров афтид, дақиқаро шуруъ афтониданд ва ҳоло зарбаи ҷаримавӣ таъин мешавад. Собирҷон Гуляков дар ин ҳолат ба иштибоҳ роҳ дод. ҷо акнун зарбаи иҷро кардаи Рустам Ҳамидов хато рафт. баъд аз оне ки тайм-аут гирифт сармураббии дастаи Истиқлол, мо дидем андаке дигаргунӣ ва беҳбудӣ дар бозии дастаи мазкур дида шуд. аз як тараф миқдори ҳуҷумҳо зиёд шуд, аз сӯи дигар тавре ба назар расид, махсусан дар лаҳзае ки аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ медоранд, хело бо суръат онҳо ҳаракат мекунанд. некрӯз Али Маҳмадов афтид, аммо бо вуҷуди дарде ки аз дасти худ дар ҳамон лаҳза эҳсос мекард, аз ҷои худ бархосту некрӯз бо
боз омодагии худро барои мубориза бурдан нишон дод. Як зарбаи дигари хатарнок аз сӯи Фаридун Неъматов, аммо пешроҳи ин зарбаро ҳам бозигари Истиқлол мегирад. фурсати навбатӣ ва дар ин ҳолат ҳам тавра мебинед зарбаи задаи бозигари Амонатбонк хато рафта истодааст. Фаридун Неъматов дар ҷараёни бозии имрӯза нафаре аст ки бештар аз ҳама зарба мезанад аз ҳайати Амонатбонк ва зарбаҳои хатарнок ҳам дорад. Аслан ӯ дар ҳайати дастаи Истиқлол бошад, нафаре ки бештар зарба зада истодааст Раҳмоналӣ Шарипов аст ва аз масофаи дур боз як зарбаи дигари ӯро мо чанд лаҳза пештар аз ин дидем. пайдон мешавад қоидаи бозӣ. бале, довари канорӣ корти зарб медиҳад ба Раҳмоналӣ Шарипов. биёд як бори дигар бубинем. Раҳмоналӣ Шарипов ишора бар он дорад ки ҳариф аз пироҳани ман дошта буд, аммо дар ин ҳолате ки мо шумо дида истодаем, ӯ албатта бо дастонаш бозигари Амонатбонкро тела дод. як ҳамзамон бо ин албатта чизе ки Раҳмоналӣ Шарипов ишора дошт, яъне аз пироҳани ӯ доштани бозигари ҳариф андаке ҳам бошад дида шуд дар ҳамон саҳнаи такрорӣ. ин маротиба акнун тайм-аут гирифт сармураббии дастаи Амонатбонк Шамшод Ниятбеков. дар рафти бозиҳо баъзан вақт тайм-аутое ки гирифта мешавад аз сӯи мураббиён маҳз ба хотири истифодаи дуруст аз чунин вазъиятҳои стандартӣ аст. хело хуб албатта фикр карда буданд. ин ҳолатро бозигарони Амонатбонк мавқеи холӣ пайдо шуд барои бозигари рақами 8 агар хато накунам Некрӯз Алим Аҳмадов. зарбаи ӯ ҳам чандон бад набуд, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашт. инҷо ба иштибоҳ роҳ медиҳад Насим Шарипов, бозигари рақами 14 аз ҳайати дастаи Амонатбонк ва зидди Насратшоҳ Исмоилов вайрон шудани қоидаи бозӣ дида шуд. такрори ҳолати қаблиро як бори дигар барои мо пешниҳод карданд. Абдуқаюм Умаров зарба бениҳоят баланд иҷро шуд. тавре гуфтам дар ҷуфти якуми рақобатҳои даври нимниҳоӣ аллакай ғолиб муайян шуд, яъне ба ин маъно ки дар бозии якум ғолиб муайян шуд. ин дастаи Соро Компания буд ки 6-3 зафар ёфт. вале ҳоло бозии дуюм онҳоро дар пеш интизор аст ва дар шаҳри Хуҷанд муқобили дастаи Сипар бозӣ мекунанд. бисёр хуб шуд ки дастаи Сипар аз нав эҳё гардид ва як дастаи бисёр пурқувват ҳам шудааст. дар мавсими кунунӣ ин тим дар солҳои қаблӣ ҳарифи асосии Соро Компания дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон арзёбӣ мешуд. Некрӯз Алим Аҳмадов дар баробари бозигари ҳариф бисёр дағалона қоидаи бозиро вайрон кард ва барои ин амалкарди худ корти зард гирифт.
ҳамин лаҳзаҳо чӣ гуна ҳолати мушкилро наҷот медиҳад Муродулло Алиқулов. Дӯстони гиромӣ, ӯ аз голи эҳтимолие ки метавонист ба вуқӯъ пайвандад наҷот дод ҳамдастояшро ва мову шумо тавре мебинем дар ин лаҳзаҳо қоидавайронкунӣ навбатии бозигарони дастаи Истиқлол дида шуд. хуб, шумораи қоидавайронкуниҳо агар хато накунам аз 5 то гузашт. инро ҳатман мебинем. ана ҳамин ҷо албатта маълум аст ки Рустам Ҳамидов ба иштибоҳ роҳ дод. бале, дабл пеналти аст дӯстони гиромӣ. қоидавайронкунии қаблӣ, қоидавайронкунии шашум аз сӯи бозигарони Истиқлол дар нимаи аввал буд ва бибинед дабл пеналти имконияте аст барои бозигарони дастаи Амонатбонк то ин ки дар ҳисоб ба пеш бароянд. ҳатман саҳнаи такрории фурсати бисёр хубе ки истиқлолиҳо доштанд дар ҳуҷуми қаблияшон барои мо баъдтар нишон медиҳанд. вале ҳоло таваҷҷӯҳи асосӣ маҳз ба ин ҳолат аст. Умед Кузиев, зарбаи ӯ ва дарвозабон бисёр ҳам хуб ва олӣ инҷо ҳаракат мекунад. Фирӯз Бекмуродов пештар баромад ва тавонист ки пеши роҳи ин зарбаро бигирад. ана ҳамин ҷо бо рони пои худ аз удаи баргардонидани зарба баромад. бехтараш зарбаи ҳариф маҳз ба рони пои ӯ расида аз майдон берун шуд. аммо дастаи Амонатбонк агар талош кунад ва боз як бори дигар ҳарифро маҷбур кунад ки қоидаи бозиро вайрон намояд, дар ин сурат боз як дабл пеналтии дигар дар ихтиёри онҳо хоҳад буд. талошои навбатии бозигарони Истиқлол натиҷа надод ва ҳариф ба аксулҳуҷум мегузарад. имконияти бениҳоят хуб, мавқеияти озод, зарба ва гол. аксулҳуҷуми навбатӣ бо иштироки бозигарони Амонатбонк инак самари худро меорад ва Умед Кузиев, дӯстони гиромӣ, чӣ гуна суръати баланд дошт дар лаҳзаи қаблӣ. бениҳоят олӣ буд ҳаракатҳои ӯ ва ҳатман мо шумо хоҳем дид ин аксулҳуҷуми бисёр саре ва хатарноке ки бозигарони Амонатбонк доштанд. ҳатто Фирӯз Бекмуродов ҳам натавонист пеши роҳи ҳарифро бигирад ва фурсати он аст ки мо шумо ин ҳолатро бубинем. Бекрӯз Алимаҳмадов ҳарчанд афтид, аммо паси дуруст ва бехато дода тавонист. ба ҳамдастааш муҳим ҳамин буд. дар лаҳзаи қаблӣ Рустам Ҳамидов бошад аз тарсионе ки боз як хатои дигар мекунанду эҳтимол қоидаи бозиро вайрон мекунад. дар лаҳзаи қаблӣ чунин вонамуд кард ки ӯ пеши роҳи ҳарифро ҳарчанд мехоҳад бигирад, аммо ба пуррагӣ аз удаи кор набаромад ва тавре мо дида истодаем Умед Кузиев, яке аз бозигарони ботаҷрибатарин дар ҳайати дастаи Амонатбонк, ба задани гол муваффақ мешавад. дар поёни нимаи якум мо шумо шоҳиди гол шудем ва инак дастаи Амонатбонк дар ҳисоб ба пеш баромад. рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолиберо мо интизор будем аз ин ду даста ки дар мавсими кунунӣ бо ҳам ду бозӣ доштанд ва ҳар ду бозӣ бисёр рақобати пуршиддату ҷолибро барои мо пешниҳод кард. дар марҳилаи умумӣ
ва инак боз дар даври нимниҳоӣ бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва мумкин аст ин силсила то се рақобат идома ёбад, яъне ба ин маъно ки ҳатман бояд як даста ду пирӯзӣ ба даст орад. эҳтимоли он ҳаст ки дар рақобатҳои якуму дуюм мо шоҳиди ҳолате мешавем ки баробарӣ ба миён меояд ва баъдан бозии сеюм ҳал кунанда мешавад. Фирӯзбек Муродов, паси ӯ инҷо зарбаи бисёр хуб аст, вале бозигари дастаи Истиқлол дар ҳолати қаблӣ тӯбро ба дарвоза равон карда натавонист. Баъд аз зарбае ки Раҳмоналӣ Шарипов дошт ва Шарипов ҳам бо ишора ба Некрӯз Идиев ишора дорад ки инҷо ӯ аслан бисёр хуб ва дақиқ ба самти ӯ тӯбро равон кард, балки бевосита зарба сӯи дарвоза набуд. тақрибан як дақиқаи дигар боқӣ мемонад то анҷоми нимаи якум. зарба рост сӯи дарвоза мебоист иҷро шавад, аммо дар ҳолати қаблӣ воқеан легионери эронӣ тавре мо дидем Ҳамид Ризо Бахшифард зарбаро дуруст ва бехато иҷро карда натавонист. Фаридун Неъматов инҷо каме нофаҳмӣ байни Раҳмоналӣ Шарипов ва ҳамчунин Фирӯзбек Муродов буд, аммо ба ҳар ҳол аут ба фоидаи дастаи Истиқлол. хуб, як бори дигар биёед бибинем ҳолатро. инҷо дар таъини аут каме нофаҳмӣ ба миён омад. аз саҳнаи такрорӣ тавре дида мешавад аут ба фоидаи дастаи Истиқлол аст, аммо ба фикрам яке аз доварон дар ҳолати қаблӣ ишора бар он дошт ки аут ба фоидаи ҳамон атбон бошад. ҳамин чиз боиси норозигӣ шуд аз сӯи бозигарони дастаи Истиқлол. зарбаро мебинем, боз як зарбаи бисёр хатарнок аст, аммо Муродулло Алиқулов ин ҳолатро бартараф карда истодааст. Рустам Ҳамидов хело зарбаи қавӣ зад ва бубинед чӣ гуна зарбаи хатарнок иҷро кардаи ӯ бартараф мешавад. вақт бениҳоят кам боқӣ мондааст, аммо дар футзал ҳамин сонияҳо тақдирсоз ҳастанд, сонияҳо ҳалкунанда ҳастанд. имкони зарбазаниро Фаридун Неъматов ба Муҳаммадҷон Шарипов надод ва боз як зарбаи дигар дар сонияҳои поёнӣ дақиқаи охирини бозӣ дида шуд. бо ҳамин дӯстони гиромӣ нимаи аввал ҷамъбаст мешавад. дастаи Амонатбонк хело шуҷоатмандона имрӯз рақобат кард, махсусан дар аввал онҳо тавонистанд пешироҳи ҳамлаҳои ҳарифро бигиранд ва баъдан худашон дар дақиқаи 19-уми бозӣ ба задани гол комёб шуданд. ҳоло танаффус аст дӯстони гиромӣ, мо баъд аз чанд лаҳза бармегардем то ин ки қисми дуюми рақобати мазкурро барои шумо ба таври мустақим инъикос кунем. бо мо бошед.
дар ҷараёни қисми якуми гузориши худ гуфта будем. бозиҳо тӯл кашанд ва то се рақобат ҳам идома ёбанд. нимаи якум аз ҳисоби голе ки дар дақиқаи 19-ум бозигарони дастаи амонатбонк ба ҳадаф расониданд ба нафи онҳо ҷамъбаст шуд. умед кузиев тавонист дар дақиқаи 19-ум гол занад бо пасе ки некрӯз али маҳмадов ба ӯ дод дар рафти як аксу ҳуҷуми бисёр ҳам зебову диданӣ. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда истодааст ва тавре мо мебинем Фаридун Неъматов ба иштибоҳ роҳ дод зидди Рустам Ҳамидов. қоида вайронкунии ӯ дида шуд ва дӯстони гиромӣ ҷои ёдоварист ки дар рафти қисми якум дар аввал бозигарони дастаи Истиқлол фаъолтар буданд, имкониятҳои голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо комёб нашуданд. ҳатто ҳолате ки пеш аз голи дастаи Амонатбонк буд, шонси бисёр хуб барои Истиқлол пайдо шуд, аммо дарвозабон Муродулло Алиқулов хело ҳунар ва маҳорати волои худро дар ҳамон лаҳза нишон дод. ман чанд сейви бисёр муҳимро аз сӯи дарвозабони мазкур мо дидем. сӯи дарвозаи Фирӯзбек Муродов ҳам зарбаҳо буданд, аз ҷумла дар ҳолате ки Фаридун Неъматов зарбаи бисёр қавӣ зад, аммо онро баргардонд. акнун мо ба вазъияти стандартии мазкур таваҷҷӯҳ мекунем. фурсат ҳаст ва инак дӯстони гиромӣ ҳисоб баробар мешавад. вазъияти стандартиро хело самаранок истифода мебаранд бозигарони Истиқлол ва дар оғози нимаи дуюм дар дақиқаи 21-ум ҳисоб баробар мешавад. Раҳмоналӣ Шарипов ин голро ба ҳадаф расонд. ба қафо пас медиҳад Некрӯз Али Маҳмадов. хуб, барои қисми дуюм ҳам як бори дигар биёед ҳайатҳои пурраи ҳар дастаро ман барои шумо хотиррасон шавам. дӯстони гиромӣ, Фирӯзбек Муродов дар хари дарвозаи дастаи Истиқлол аст. ҳоло мо такрори голе ки бозигарони дастаи Истиқлол задан як бори дигар мебинем. Рустам Ҳамидов пас дод. шояд бисёриҳо интизори он буданд ки мазхуди ӯ зарба мезанад дар ҳамон лаҳза, аммо ӯ воқеан паси бисёр хуберо равон мекунанд ва Раҳмоналӣ Шарипов зарба зад. кунҷи наздики дарвозаро холӣ монда буд. Муродулло Алиқулов ва тӯб ба дарвоза ворид шуд. дар чаҳоргонаи аввал ҳамчунин Раҳмоналӣ Шарипов рақами 6, рақами 88 Муҳаммад Шарипов, рақами 14 Рустам Ҳамидов ва рақами 12 Некрӯз Идиев вориди майдон шуданд. дар ин баробар бозигарони дигари Истиқлол ҳам метавонанд ба майдон бароянд, аз ҷумла Самариддин Шамсов рақами 13, рақами 8 Абдуқаим Умаров, рақами 10 Комрон Алиев. ҳоло ба пуррагӣ албатта Комрон сиҳату саломат нашудааст, ба ин маъно ки дар он сатҳи қаблие ки бозӣ мекард ҳоло ҳунарнамоӣ накарда истодааст. қаблан яке аз бозигарони меҳварӣ ва асосӣ барои Истиқлол буд, аммо осеби бениҳоят ҷиддӣ гирифт бозигари мазкур дар тира моҳи соли 2024. хуб, Насратшоҳ Исмоилов рақами 5, рақами 17 Ҳикмат Исмоилов, рақами 2 Равшан Ораз Муҳаммедов ва рақами 99 Матеус Солзатияс Ходсон. ин ду нафар легионерҳо ҳастанд, яке аз Туркманистон ва дигаре аз Бразилия. фурсат барои дастаи Амонатбонк барои ба ҳамла гузаштан, аммо пешроҳи ин ҳуҷум гирифта шуд. Муродулло Алиқулов дарвозабони дастаи Амонатбонк аз рақами 87 дар баробари ӯ дар панҷгонаи аввал Фаридун Неъматов, рақами 9 рақами 55 Собир Гуляков, рақами 10 Умед Кузиев ва рақами 8 Некрӯз Али Маҳмадов бозӣ доранд. ҳамчунин рақами 77 Ибодулло Назиров, рақами 44 Султоншоҳ Мирзоев, рақами 6 Ҳамид Ризо Бахшифард аз Эрон легионер, рақами 14 Насим Шарипов, рақами 7 Халид Сабуров ва рақами 23 дарвозабони эҳтиётӣ Муродов дар ин баробар метавонанд албатта вориди майдон шуда ба ҳамдастаҳои худ кӯмак кунанд. сармураббии дастаи Амонатбонк Шамшод Ниятбеков аст ва сармураббии дастаи Истиқлол бошад Александр Забирадзе аз кишвари Гурҷистон. боз як зарбаи дигарро дарвозабон Муродулло Алиқулов бартараф кард. ин маротиб Рустам Ҳамидов зарба зада буд.
қоида вайронкунӣ нест. бозӣ давом меёбад. паси бисёр хуберо Рустам Ҳамидов албатта ба канори рост ба Абдуқаюм Умаров мехост равон кунад, аммо комёб нашуд. Инҷо мубориза бояд давом ёбад. Умед Кузиев ҳам аз ҷои худ бархост. хело хуб аз байни пойҳои Муҳаммад Шарипов тӯбро мегузаронад бозигари Амонатбонк. ва инҷо акнун аз бозигарони дастаи меҳмон тӯб аз майдон берун шуд. дар даври чаҳори якниҳоӣ дӯстони гиромӣ дастаи Истиқлол аслан дучори мушкилӣ нашуд. онҳо бо ҳисоби умумии 31-0 дастаи Хуҷандро шикаст доданд. дар бозии якум 12 гол заданд дар майдони худ ва дар бозии дуюм 19 гол дар сафар. бозигари дастаи Истиқлол андаке осеб гирифтааст Абдуқаюм Умаров. як бор дигар ҳолатро метавонед бубинед. Умед Кузиев ба ӯ бархӯрда буд дар ҳамон лаҳза. дастаи Амонатбонк дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ муқобили дастаи Сомон аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон бозӣ кард ва ҳарду рақобатам бисёр пуршиддат ва сергол буданд. Амонатбонк дар бозии якум 6-4 комёб шуд ва дар бозии дуюм 5-4 ғалаба кард. ҳамин мавсим дастаи Сомон аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон хело ҳунарнамоии арзанда дошт дар мусобиқаи Суперлигаи футзали Тоҷикистон. муҳимтар аз ҳама маҷмӯаи бошгоҳи варзишие ки дар шаҳраки донишҷӯён бунёд шудааст имкон медиҳад ки бозиҳои хонагии худро бо иштироки мухлисони зиёд донишҷӯёне ки дар хобгоҳҳои гирду атроф истиқомат мекунанд баргузор кунад. дастаи Сомон ва ҳаводорони зиёдам дорад дар бозиҳои хонагиаш. ин тим дар ин мавсим тавре гуфтем ҳунарнамоии хубу ҷолибе дошт, зеро мавсими аввалаш буд ва боз метавонад дар мавсимҳои баъдӣ баҳри баромадан то ба даври нимниҳоӣ мубориза барад. рақобатпазирии дастаҳои лигаи футзали кишварамон сол ба сол беҳтар шуда истодааст. Насратчо Исмоилов ва Матеус Соуза Диас Худсон андаке байни ҳам нофаҳмӣ доштанд дар лаҳзаи қаблӣ. якҷо Матеус Соуза ба умеди Насратчо шуд. Насратчо бо шаб ақибнишинӣ кард ва дар ҳолати баъдӣ боз баръакс. Насратчо гумон кард ки бозигари ҳариф ҳамдастаи ӯ тӯбро соҳиб мешавад, аммо Матеус Соуза каме дертар гӯем ба кӯмаки ӯ омад. паси хатои Абдуқаюм Умаров қариб буд боиси аксулуҷуми хатарноки ҳариф шавад, аммо ба ҳар ҳол баъдан тавре мо дидем худи Абдуқаюм иштибоҳашро ҷуброн кард. Умаров пас ба Исмоилов. инҷо талошҳои Насратчо натиҷа наметиҳад. баъдан бархӯрд байни бозигарон ва қоидаи бозӣ тавре мебинед вайрон мешавад ин лаҳзаҳо дар баробари Собирҷон Гуляков. баъзе аз бозигароне ки ҳоло дар ҳайати дастаи футзали Амонатбонк бозӣ карда истоданд дар гузашта таҷрибаи бозии футболро доштанд ва махсусан ман
танҳо таҷрибаи бозӣ дар сатҳи ҳаваскоронро дар назар надорам дӯстони гиромӣ, балки бевиста дар сатҳи касбӣ аз ҷумла Фаридун Неъматов, Собирҷон Гуляков онҳое буданд, ки дар дастаи мунтахаби наврасони кишвар бозӣ кардаанд. алоқамандӣ ҳаст албатта, вале нафароне ки солиёни зиёд дар футзал бозӣ мекунанд, вақте ба футболи калон бармегарданд ё ин ки мехоҳанд дар футболи калон бозкунанда кунанд, дучори мушкилӣ мешаванд. Баръакс албатта мутобиқшавӣ осонтар аст. ба ин маъно ки аз футбол шумо ба футзал оед, оҳиста-оҳиста мутобиқ мешавед. Аммо аз футзал ба футбол гузаред, агар махсусан муддати тӯлонӣ агар футзал бозӣ карда бошед, ин чиз бениҳоят бо мушкилӣ сипарӣ мешавад. Ва камандар кам ҳолатҳое аст ки албатта баръакси ин натиҷа дода бошад барои худи бозигар, барои даста, барои тарафдорону ҳаводорони ҳамон якчеҳра. инҷо хатои бозигари дастаи Истиқлол. туп дар майдон боқӣ монд ё на? аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. Насиб Шарипов дар лаҳзаи қаблӣ тупро нигоҳ дошта натавонист. туп ба ихтиёри бозигарони дастаи Амонатбонк баргашт. инҷо пасе ки ба канори чап равон мешавад. Умед Кузиев эътироз баён карда истодааст ба ҳамдастааш ки паси нодуруст дод. шонси хубе пайдо шуда буд то ин ки тавассути канори чап ҳуҷум давом дода шавад. аммо тавре дидем Ҳамид Ризо Бахшифард пасро хато равон кард. инҷо баъд аз гузариши худ Раҳмоналӣ Шарипов тавре мебинед зарба мезанад, аммо туп аз майдон берун шуд. хело имконияти хуб ва фурсате ки тавре мо мебинем аз даст меравад. аммо боз ҳам бозигарони дастаи Истиқлол ҳуҷум карда истоданд. Раҳмоналӣ Шарипов Фирӯзбек Муродов Муҳаммад Шарипов боз тупро ба Раҳмоналӣ бармегардонад. ҳуҷум давом дорад. се нафар Фирӯзбек Муродов, Раҳмоналӣ Шарипов ва Муҳаммад Шарипов ҳастанд. дар лаҳзаҳои қаблӣ зуд тупро ба якдигар равон мекарданд. инак бозигари канори рост ҳам ба онҳо ҳамроҳ шуд. ин Некрӯз Идиев аст. ва Фирӯзбек Муродов тупро аз майдон берун кард. Шавкат Ҳалимовро мо шумо мебинем. дӯстони гиромӣ, имрӯз футзалбози мазкур ба дастаи Истиқлол кӯмак карда наметавонад. яке аз бозигарони бо маҳорати даста. ҳамин вар сабаби осеб доштанаш, агар хато накунам, дар бозии имрӯза иштирок накарда истодааст. ва бубинед ки дар ин ҳолат чӣ гуна шонс пайдо мешавад барои Амонатбонк. зарбаи задаи Насим Шарипов аз паҳлӯи дарвоза гузашт.
Муродулло Алиқулов ирсоли ӯ натиҷа надод, аммо бозигарони дастаи Амонатбонк тавонистанд ки дар ин ҳолат тубрабоӣ кунанд ва шонси бениҳоят хуб буд барои давом додани ҳуҷум, аммо Раҳмоналӣ Шарипов пешироҳи бозигари ҳарифро гирифт. Як бори дигар биёед бубинем. ана ҳамин ҷо ҳолате ки тубро аз Муҳаммад Шарипов мегиранд, баъдан Раҳмоналӣ Шарипов сад гузошт, иҷозат надод ки Насим Шарипов аз канор ҳаракатро давом диҳаду ҳуҷум боз ҳам ба самти дигар кӯчад. аксулҳуҷуми саръе бо иштироки бозигарони дастаи Истиқлол ва тӯб дар ин ҳолат тавре мебинед аз майдон берун мешавад. инҷо акнун насви дарвозабон Муродулло Алиқулов рост зарба сӯи дарвозаи ҳариф буд, аммо Фирӯз Бекмуродов маълум буд ки онҷо дучори мушкилӣ нахоҳад шуд. Вазъияти хатарнок аст ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 2-1 тавассути таркибороии навбатии бисёр ҳам ҷолиб. Бозигарони Истиқлол боз ҳам ба задани гол комёб мешаванд. ва тавре мо мебинем ан ҳамин таркиббороиҳое ки аз қабл ҳамоҳанг шудааст боис бар он мешавад ки чунин ҳуҷумҳои хатарнок ба миён ояд ва Абдуқаюм Умаров бо ин зарбаи бисёр хуби худ ҳуҷумро ҷамъбаст кард. бубинед Мас ӯ пас медиҳад ба канори чап. Муҳаммад Шарипов тӯбро ба ӯ баргардонд. зарбаи задаи Абдуқаюм Умаровро мебинем. як лаҳзае Фаридун Неъматов фикр кард ки паси ҷавобӣ ба ин самт нахоҳад шуд ва холӣ гузошт Абдуқаюмро. Абдуқаюм бошад аз ин фурсат истифода мебарад, зарбаи қавӣ мезанад, тӯб аз байни пойҳои дарвозабон Муродулло Алиқулов гузашт. ҷои таъкиду ёдоварист ки дастаи футзали Истиқлол қаҳрамони феълии Суперлигаи Тоҷикистон аст. онҳо дар силсилаи бозиҳои бисёр ҳам мушкил, мураккаб ва аз сӯи дигар ҷолибу диданӣ муқобили Сорокампания тавонистанд пирӯзӣ ба даст оранд. дар мавсими гузашта 5 бозӣ дар финал буд, 3-2 дар силсилаи мазкур дастаи Истиқлол комёб шуду бори аввал дар таърихи худ ғолиби чемпионати Тоҷикистон гардид. аз таъсиси бошгоҳи футзали Истиқлол ҳам албатта дӯстони гиромӣ чандон вақти зиёд нагузаштааст, аммо муносибати бисёр ҳирфаӣ ва касбӣ дар ин бошгоҳ натиҷаи заруриро дар муддати кӯтоҳтарин таъмин кард ва аз нигоҳи варзишӣ албатта натиҷаву дастовардҳо дар дохили Тоҷикистон хело хуб ҳастанд. ҳолате ки ба Фаридун Неъматов бозигари дастаи Истиқлол бархӯрд боис бар он шудааст ки ӯ каме осеб гирад. ва барои қоида вайронкуние ки дошт Матеус Соуза Диас Худсон корти зард гирифт. ҷои ёдоварист ки дастаи Амонатбонк дар рафти нимаи аввал ҳарифро маҷбур кард ки беш аз 5 бор қоидаи бозиро вайрон кунад. дабл пеналти кор карданд. ин пеш аз гол буд, вале онро Некрӯз Идиев масалат мепурсам, албатта Умед Кузиев истифода бурда натавонист. зарбаи ӯро Фирӯз Бекмуродов бартараф кард.
қоида вайронкунӣ не, балки аут ба эътибор гирифта шуд. ба наздикӣ дӯстони гиромӣ, қабл аз оғози рақобатҳои марҳилаи нимниҳоии мусобиқаи суперлигаи футзали кишвар, дастаи Истиқлол дар кишвари Ӯзбекистон ду бозии санҷишӣ бо қаҳрамони ин кишвар доир кард бо дастаи БМВ. ҳарчанд дар онҳо ноком шуд, аммо таҷрибаи бозии муқобили яке аз дастаҳои бисёр хуби ҳамсояи кишвари мо барои беҳтар тайёр шудани дастаи Истиқлол ба ин рақобатҳо заминаи муносиб албатта гузошт. як қатор бозигарони дастаи Соро компанияро мо имрӯз дар майдон дида истодаем. аз ҷумла болотар барои мо Файзали Сардоровро нишон доданд. пештар аз он Идрисёровро ҳам дида будем. табиист ки аз бозиҳое ки ҳарифони асосии онҳо доир мекунанд мехоҳанд аз наздик бохабар бошанд ва набзи ин гуна бозиҳоро эҳсос кунанд дар майдон бозигарони дастаи Соро компания. вазъияти хатарноки навбатӣ, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. баъдан партофти дуюм аз сӯи Насратшоҳ Исмоилов каме баланд буд. фишори бозигарони дастаи Истиқлолро мебинем. дар нимаи майдони ҳариф онҳоро бубинед ки чӣ гуна ҳаракат мекунанд ва тӯбро мегиранд. баъдан қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳамид Ризо Бахшифард чун тӯбро аз даст дод, инҷо дидаву дониста қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. бисёр аён буд қоида вайронкунии ӯ. корти зард мегирад. легионери эронии дастаи Амонатбонк. одатан бозигароне ки аз Эрон меоянд дар риштаи футзал касбияти бениҳоят баланд доранд ва Эрон тавре медонед ба қатори 5 кишвари пешрафтаи ин риштаи варзиш шомил аст ки худи футзал маҳбубияти зиёд дорад. аммо чунин ба назар мерасад ки ҳамид Ризо Бахшифард он қадар касбияти баланд надорад. дар ҳафти бозии имрӯз ҳам дар бисёре аз ҳолатҳо иштибоҳҳои инфиродии ӯ дида шуд. дар нимаи дуюм бартарии дастаи Истиқлол боз ҳам зиёдтар шуда истодааст дар баробари Амонатбонк. хуб, дар баробари футзалбозон имрӯз дар майдон мо футболбозонро ҳам мебинем. махсусан
Руслан Хайлоев чанд роз пештар аз ин дида шуд дар майдон. Бозигари дастаи Истиқлоли Душанбе. фурсати навбатӣ бисёр хуб, аммо инҷо акнун зарба иҷро гардида каме хато меравад. Раҳмоналӣ Шарипов буд ки зарбаро зад. дар оғози бозии имрӯза агар аҳамият дода бошед шумо, чанд ҳолате буд ки зарбаҳои задаи Раҳмоналӣ Шарипов хато рафтанд, махсусан аз вазиятҳои стандарти вақте бевосита ба тӯбро равон мекарданд. аммо баъдан мо дидем зарбаҳои иҷро мекардаи ӯ махсусан аз рафти бозӣ чӣ тавр дигар шуд ва ӯ бештар ба иҷрои зарбаҳои хатарнок ноил гардид ва мушкилии зиёдам барои дарвозабони ҳариф Муродулло Алиқулов эҷод карда тавонист. Рустам Ҳамидов дурабои ӯ пас медиҳад ба канори рост ва инҷо зарбаи задаи Абдуқаюм Умаров бартараф шуд. як зарбаи дигар аз масофаи дур, боз ҳам Раҳмоналӣ Шарипов бубинед дар ин гуна ҳолат зарбаҳоро иҷро карда истодааст, аммо зарбаи охирини ӯ боз ҳам дида шуд ки хато буд. вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта мешавад. Матеус Соуза дар рафти бозии имрӯза чандон бо ҳунарнамоии хубаш дар хотираҳо боқӣ намемонад. Абдуқаюм Умаров афтид, аммо чизе нест. аз миёни ҷуфтҳои даври чаври якнивӣ дар ду ҷуфт инҷо дарвозабон Муродулло Алиқулов довар ишора мекунад ки тӯб ба дасти ӯ расидааст. аз ин рӯ хатои ӯро ба эътибор гирифт. биёед як бори дигар бубинем. медонед ҳарчанд Муродулло ишора мекунад ки на дасташ дар ҳолати такя кардан ба замин буд, вале ҳамон қисми даст ки боло шуда буд аллакай тӯб ба он расид ва берун аз ҷаримагоҳ буд. ва он ҷо мо тавре дидем доварон хатои бозигари дастаи Амонатбонкро ба эътибор гирифтанд. иҷоза дода шуд. зарбаи задаи Рустам Ҳамидовро мо шумо дидем. хуб, фикре ки болотар баён кардам аз ҷуфтҳои даври чаври якнивӣ дар дутоаш рақобатҳо нисбатан пуршиддат ва ҷолиб сурат гирифт. инҳо ҷуфтҳои Сомон Амонатбонк ва Сипару Истаравшан буданд. дар ду ҷуфти дигар бартари калони дастаҳои дигар дида шуд. аз ҷумла Соро Компания вақте бо дастаи Регар аз шаҳри Турсунзода бозӣ кард ва Истиқлол бо Хуҷанд рӯбарӯ шуд. Соро Компания аз ҷамъи ду бозӣ муқобили дастаи Регар 38-0 комёб шуд. Истиқлол бошад 31-0 Хуҷандро шикаст дод.
сипар аз ҷамъи ду бозӣ муқобили Истарафшан бо ҳисоби 8-5 дар маҷмӯъ агар бигирем 4-3 дар як бозӣ ва 4-2 дар бозии дигар комёб шуд. дар мавриди натиҷаи ду бозии Сомон ва Амонатбонк болотар гуфта гузаштем. корти зард ба бозигари Амонатбонк ба Насим Шарипов. зери фишор қарор мегирад Раҳмоналӣ Шарипов ва қариб буд ки хато кунад, аммо ба ҳар ҳол ба ҳариф иҷозат надод ки ба пурраги аз ӯ тӯбро ситонад. дар ҳамон ҳолат инҷо тавре мо мебинем тайм аут гирифта мешавад. дар нимаи дуюми рақобат ин нахустин тайм ауте аст ки гирифта истоданд мураббиён ва инҷо ҳам ба фикрам маҳз Александр Забирадзе пешдастӣ мекунад. дар қисми якум ҳам ҳамчунин буд, яъне ӯ аввалин шуда тайм аут гирифт. лаҳзае ки голи бисёр хуберо Умедкузиев ба ҳадаф расонд. як бори дигар метавонед бубинед ҳамаи мухлисон ҳатто аз ҷои худ боло шуданд. онҳо дарк мекарданд ки ҳоло чӣ ҳодисаи ҷолибе метавонад иттифоқ афтад. бисёр голи хуб аз сӯи Умедкузиев ва ӯ тавонист ҳамдастҳояшро ба пеш барорад. аммо баъдан бо шурӯи қисми дуюм бозигарони Истиқлол тавонистанд ки ду гол зананд. махсусан ҳамин ҳолат голе ки мо шумо дидем бо иштироки Раҳмоналӣ Шарипов ва баъдан ин голе ки ба ҳадаф мерасонад Абдуқаюм Умаров. зарба сӯи дарвозаи Фирӯзбек Муродов чандон хатарнок набуд ва дарвозаи холиро ба нишон гирифт аз дур. дар лаҳзаи қаблӣ Фирӯзбек Муродов ва қариб буд ки муваффақ ҳам шавад. акнун тӯли чанд дақиқаи баъдӣ бидуни дарвозабон бозӣ хоҳад кард бо бозигари панҷум дастаи Амонатбонк. мураббӣ аз ҳоло ба ислоҳ риск карда истодааст, зеро дар ҳисоб қафо мемонанд ва бозигарони Амонатбонк барои задани гол ба майдон баровардани бозигари панҷум талош хоҳанд кард. аммо дар ҳолате ки онҳо ақибнишинӣ мекунанд, ҳатман боз дарвозабон метавонад зуд баргардаду ҷои худро бигирад. инак фурсати бисёр хуб барои Амонатбонк пайдо мешавад ва Некрӯз Али Маҳмадов бубинед чӣ гуна аз дур зарба зад. ӯ ҳам дид ки чӣ тавр дарвозабон дар мавқеи худ нест. зарба зад, аммо Раҳмоналӣ Шарипов тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. маҳз ӯ тӯбро бубинед ба самти дигар гузаронд ва аз майдон берун кард. бисёр олӣ буд ҳаракати Раҳмоналӣ Шарипов дар ҳамон ҳолат. наҷот дод ҳамдастҳояшро аз голи эҳтимолии ҳариф. фурсат барои бозигарони дастаи Амонатбонк метавонад пайдо шавад. инҷо дарвоза холӣ аст, аммо зарбаи задаи Фирӯзбек Муродов натиҷа надод, зеро бозигарони дастаи Амонатбонк дар маркази майдон боз ҳам тӯбро гирифтанд ва тавре мо мебинем Умедкузиев баъзи бозигари панҷум дар майдон аст.
اینجا گزارشی بسیار هم خوب و چه فرصت، امکانیت، اینک حساب دوستان گرامی برابر می شود. 2-2 از نو مجمع ورزشی کاخی المپی شهری دوشنبه رو غلغله فرا میگیرد. بازیگران دسته امانت بانک از عهده برابر کردن حساب برآمدند و صابرجان گلیاکوف در حالت قبلی گل زد. تاکتیکای پیش کرده مربی دسته امانت بانک شمشد نیتبکوف نتیجه داد دوستان گرامی. بازیگری پنجمی به میدان وارد کرده او ببینید در این حالت فاولانه هجوم رو دستگیری میکند. از کنار گزارش بسیار خوبی نکروز علی محمدوف رو باید اشاره کنیم، مخصوصا او اینجا دریبلینگ بلندی خود رو نشان میدهد و حرکت انفرادی او بسیار خوب بود. از رحمان علی شریفوف گذشت، ارسال توپ، ضربه اول به سوی دروازه رسیده برمیگردد، اما از امکانیت دوم صابرجان گلیاکوف ثمرناک استفاده برد و حساب رو 2-2 کرد. اینجا اکنون بازیگران دسته استقلال در حال به هجوم میگذارند. قاعده بازی ویران شد. بله، عبدالقیوم معرف بعد از اون که با بازیگر حریف برخورد افتید، زیدیو البته قاعده بازی ویران شده بود. در همان حالت در حال هجومی سریع و بسیار خطرناک را بازیگران دسته استقلال در واکنش به گل سردوده خود میخواستند برای ما نشان دهند. حالا مشورتی داوران ادامه دارد وابسته به این حالت. حمید رضا بخشی فرد با عبدالقیوم عمرов برخورده بود. حالا از نزد خود همه را دور میکند داور. خب قرار داور چگونه است؟ کارتی سرخ با بازیگری دسته امانت بانک. اکنون امانت بانک ببینید برای 2 دقیقه از یک بازیگری خود جدا می شود. مدتی جزایی معین شده برای کارتی سرخ 2 دقیقه را تشکیل می دهد و حدودی خب 2 دقیقه بعدی که اصلا بگیریم دوستان گرامی، حالا 1 دقیقه و 38 ثانیه دیگر باقی مانده است. بازی برای دسته امانت بانک باید با شماره 1 نفر کمتری بازیگر ادامه یابد. بسیار هم لحظه های حساس و جالب است. اینک برای اعتراض بیان کردن به قراری داور به نظرم به یکی از نفرانی که عضوی ستودی گویم دسته امانت بانک است کارتی سرخ نشان داد داور و او را از میدان خارج کرد. مشکل خواهد بود برای امانت بانک، اما آنها کوشش میکنند تا انجام وقت اکنون حسابی مساوی را نگاه دارند.
استقلال باشد. در این گونه موردها ما در آغاز قسم دوم دیدیم خیلی زود فرصت پیدا میکند و کوشش می‌نماید که از آنها استفاده هم برد. حالا مرادالله علیقولов اشاره بر آن دارد که اندکی حسابی که قبلا داشت او را اذیت داده ایستاده است، اما به هر حال مرادالله بازی را دوام می‌دهد. رحمان علی شریپов، رستم حمیدов، محمد شریپов. فرصتی بسیار هم خوب، اما ضربه زده رستم حمیدов اینجا برطرف شد. بازی بسیار هم هیجان برانگیز و رقابت پرشدت رو ما و شما دیده ایستاده ایم با اشتراک این دو دسته. مبارزه ادامه می‌یابد و وضعیت خطرناک است، اما مرادالله توانست که این حالت رو نجات دهد. حالا یک بازیگر دسته امانت بانک حساب گرفته است و به او کمک طبی لازم است. نکروز علی محمدов در این حالت طوری می‌بینیم در صحنه تکراری دیده می‌شود که حریف رحمان علی شریپov با اورنج خود به او برخورد و نکروز کمی آسیب هم گرفت. در لحظه‌ای که نکروز علی محمدов اشاره بر آن داشت که او آسیب دارد، بازیگران دسته استقلال هجوم را دوام دادند و حتی شانسی بهترین هم برایشان پیدا شد تا گل زنند، اما دروازه‌بان مرادالله علیقولov امانت بانک را نجات داد. وقت باشد خیلی هم کم باقی مانده ایستاده است دوستان گرامی. و ببینید که باز هم در این حالت دروازه‌بان مرادالله علیقولov از عهده کاری خود میبراید. حالا باید زودتر از جای خود برخیزد، زیرا بازیگران دسته استقلال موج نوبتی هجومی خود را میخواهند به راه مانند. محمد شریپov پسی او نگذشت به کناری راست، پسی نوبتی او وضعیت خطرناک است. اینجا اکنون ضربه بسیار هم خوب، اما توپ از پهلوی دروازه میگذرد. طوری دیدیم ضربه قبلی رو نکروز ایدیف اجرا کرده بود. رستم حمیدov پسی او به محمد باز با او توپ رو برگرداند. اینجا خودی رستم ضربه او و این حالت هم برطرف می شود. محمد شریپov هم کامیاب نشد، اما هجوم دوام دارد و دوستان گرامی در همین لحظه ها طور ما و شما دیده ایستاده ایم رقابت در ثانیه های پایانی قسم دوم با نشان دادن بازی بسیار با اراده‌ای و متانت خوبی بازیگرانی دسته امانت بانک جنبست شده ایستاده است. پایان قسم دوم و طور دیده می شود آنها ایستادگی کرده توانستند و پیش راهی هجوم های آخری حریف را گرفتند.
دوستان عزیز و ارجمند، چون ما بالاتر گفتیم که در سلسله رقابت‌های مرحله پلی آف حتما باید غالب در رفت یک بازی معلوم شود. این به این معناست که در جریان بازی‌ها اگر در وقت اساسی غالب معین نشد، پس زمان اضافی یا به اصطلاح اکسترا تایم ها تعیین می‌گردد و ما باز شاهد ادامه رقابت بشویم. اکنون در بازی امروزه با اشتراک این دو دسته دو قسم عبارت از 5 دقیقه در عرفه آغازیابی است. قسم یکمی آن حالا ما را در پیش انتظار است و اگر رفت در اکسترا تایم ها نیز ما غالب را معین نکنیم، پس در این صورت دوستان گرامی جوی یادآوری است که سلسله ضربه‌های پنالتی بعداً تعیین می شود. ویران شدن قاعده بازی دیده شد. ضد محمد شریپوف، امید کوزیف به خطا راه داد و طولی چند ثانیه دیگر هم بازیگران دسته امانت بانک یک نفر کم رقابت را دوام میدهند، زیرا یک بازیگری آنها در پایان قسم دوم کارت سرخ گرفته بود. حالا 4 نفر بازیگران امانت بانک طور میبینید در میدان هستند. اینک آن ثانیه‌ای که معین شده بود خاتمه یافت و بازیگری پنجمی امانت بانک هم به میدان وارد شد. دسته امانت بانک در رفت قسم یکم در حساب به پیش برآمد با گلزده امید کوزیف، ولی بعدا در آغاز نیمه دوم آنها به حریف امکان دادند و 2 گل به دروازه خود سر دادند. بازیگران امانت بانک رحمان علی شریپوف و همچنین عبدالقیوم عمرов گل‌های دسته استقلال را زدند. سپس در دقیقه 37 بازی با صابرجان گلیاکوف میسر شد که حساب را 2-2 کنند. بعد از آن کارت سرخ طور ما دیدیم برای حمید رضا بخشیفر دیده شد. بیش از 1 دقیقه و 40 ثانیه یک نفر کم بودند در قسم دوم بازیگران امانت بانک و همین گونه حالت باز 20 ثانیه دیگر در آغاز اکسترا تایم یکم برای آنها دیده شد. شانس نوبتی بسیار خوب برای امانت بانک پیدا می شود در این لحظه ها و طور ما می بینیم عبادالله نظیرов ضربه میزند، اما فیروزبek مرادov این ضربه را برگردانیده توانست. ارسال نوبتی هجوم می توانست دوام یابد. در لحظه قبلی بازیگری امانت بانک درست از فرصتی داشتهاش استفاده نکرد. عمرов پاسیو با رحمان علی شریپوف، رحمان علی اینجا ضربه میزند و دروازه‌بان مرادالله خیلی خوب این حالت رو برطرف کرده ایستاده است. میتوانید ببینید حالتی به میان آمدن رو با اشتراک رحمان علی در لحظه قبلی. طوری من بالاتر اشاره کردم امانت بانک در مرحله عمومی مسابقه هم هنرنمایی خوب داشت و زیدی هم دسته استقلال و هم سورو کمپانیا که 2 پیشتازی اساسی فوتزال کشور به حساب می روند. این موسم شاگردان شمشاد نیتبکov بازی‌های بسیار خوب و دیدنی را پیشنهاد کردند، از جمله استقلال را در دور چهارمی رقابت‌های سوپرلیگای تاجیکستان تیمی امانت بانک توانسته بود که با حساب 3-2 مغلوب کند. بازی روز 9 نوامبر در همین میدان 9 نوامبر 2024 البته برگزار شده بود. امسال طبق سیستم تیر ماه بهار رقابت‌ها در سوپرلیگای تاجیکستان برگزار شده ایستادند و اینجا ما می‌بینیم که بازیگران استقلال در جریان بازی امروز بار دوم در حساب به پیش میبرند.
хело ба осонӣ ин маротиб онҳо ба дарвозаи ҳариф гол зада истоданд. абдуқаюм умаров голи дуюми худро дар бозии имрӯза ба қайд мегирад. таваҷҷӯҳ кунед, ӯ холӣ монда буд. ду нафар бозигари дастаи амонатбонк якбора шитофтанд то ин ки муҳаммад шариповро маҳкам кунанд, аммо аз уддаи кор набаромаданд. аз байни ҳардуи онҳо тӯб гузашт. дар натиҷа абдуқаюм умаров озод буд ва ӯ бе ягон мушкилӣ тӯбро ба дарвозаи ҳариф ворид карду ҳисобро 3-2 намуд. акнун бозигари дастаи истиқлол каме осеб мегирад. ва як бори дигар ҳолате ки чанд лаҳза пештар аз ин буд, онро такроран дидем. партофти равшан ораз муҳаммадов нагузашт. бозигарони дастаи амонатбонк бошад дарҳол хостан ин ҳуҷумро бо анамин зарба аз масофаи дур ҷамъбаст кунанд, аммо тавре дида шуд зарба хато буд. аз масофаи дур инҷо акнун зарбаи задаи фирӯзбек муродов натиҷа надод. бозигари амонатбонк афтид. дар ин байн истиқлол ба аксулҳуҷум мегузарад. шонси бисёр хуб аст дар ҳамин лаҳзаҳо ва чӣ зарбаи қавиеро некрӯз идиев иҷро мекунад. як бори дигар бубинед. муродулло алиқулов дар ҳолатҳои мушкилтарин кӯмак кард ба ҳамдастояш, чанд сейви муҳиме дошт дар рафти бозии имрӯза. аммо буданд ҳолатҳое ки ба назар бисёр оддӣ намуданд ва он ҷо дарвозабони амонатбонк натавонист дар ҳолатҳои зарурӣ кӯмак кунад ба ҳамдастояш ва сейви бисёр муҳим аз сӯи фирӯзбек муродов. инҷо бошад бозигари дастаи истиқлол тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. равшан ораз муҳаммадов ва дарҳол ҷои худро ба нафари дигар дод. ӯ низ каме лангида аз майдон берун шуд, яъне андаке осеб дорад. ӯ некрӯз али маҳмадов бо такя ба ҳунару маҳорати инфиродии худ ӯ кӯшиш мекунад дар баъзе аз ҳолатҳо комёб шавад ва аз уддаи кор ҳам мебарояд. зарбаи қаблиро бошад умед кузиев тавре мо шумо дидем иҷро кард. боз як зарбаи дигар аз сӯи ӯ, аммо ин дафъа хело баланд. аз эҳтимол дур нест ки дар мавсимҳои оянда, дӯстони гиромӣ, вақте дар чунин силсилаи рақобатҳо ғолиб дар вақти асосӣ муайян карда намешавад, дарҳол баъд аз он силсилаи пеналтиҳо таъин мегардад. яъне силсилаи зарбаҳои пеналтӣ
лозиманд барои муайян кардани ғолиби ниҳоӣ бидуни таъини замони изофии бозӣ ё ба истлоҳ ҳамон экстра таймҳо. зарбое ки бозигарони дастаи амонатбонк иҷро мекунанд дар баъзе аз ҳолат агар садгузории дифогарони истиқлол набошад бисёр ва бисёр хатарнок ҳастанд ва инҷо мо тавре мебинем зарбаи задаи Некрӯз Али Маҳмадов бо расиш ба дифогари истиқлол боз ҳам бармегардад. бо ҳамин экстра тайми якум ё замони изофии якум хотима ёфт ва тавре мо дида истодаем ҳисоб дар рафти бозӣ 3-2 ба фоидаи бозигарони истиқлол аст. аммо ҳоло экстра тайми дуюм мо шуморо баъд аз чанд лаҳза дар пеш интизор аст ва фикр мекунам шумо низ онро интизор ҳастед. дӯстони гиромӣ, мо гузориши мустақими худро аз кохи олимпии шаҳри душанбе давом медиҳем ва инак экстратайми дуюм ё замони изофии дуюм дар рақобат байни дастаҳои истиқлол ва амонатбонк шурӯъ шуд ва дарҳол мо як шонси навбатии бисёр хуберо бо иштироки бозигарони амонатбонк дида истодаем ки Некрӯз Али Маҳмадов наздик буд ба задани голи сеюми тими худ. Александр Забирадзе хело норозӣ аст аз оне ки дар чунин ҳолатҳои бисёр зарурӣ ва муҳим шогирдони ӯ мисли тамошобин ҳастанд ва иҷозат медиҳанд ки ҳариф ба осонӣ аз онҳо бигзарад. аз вокуниши мураббии гурҷитавор маҳз ин чизро пай бурдан мумкин буд. Насратшоҳ Исмоилов робитаро байни бозигарони дастаи амонатбонк қатъ кард дар ҳолати қаблӣ, аммо бозигарони дигари истиқлол натавонистанд ҳуҷумро давом диҳанд. бозам бо бозигари панҷум дар майдон ҳаракат мекунанд бозигарони амонатбонк ба ҷои дарвозабон. футзалбози панҷум Умед Кузиев вориди майдон шудааст. чунин тактика ва ё чунин роҳу равиш натиҷаи худро дод. махсусан вақте ҳисоб 2-1 буд, амонатбонк талош кард ва ҳисобро 2-2 карда тавонист. Фирӯзбек Муродов дарҳол дар ин гуна мавридҳо ба дарвозаи холӣ зарба мезанад ва комёб мешавад. 4-2. Фирӯзбек Муродов акнун ҷараёни бозиро дигаргун карда истодааст. то ин лаҳза тафовути калон дар ҳисоб байни ин ду даста набуд. ҳоло ҳам тафовути калон нест агар мо аслан бигирем дӯстони гиромӣ, аммо фарқи 2 голро аз байн бурдан ба ҳар ҳол бо дар назар доштаёне ки худи бозигарони амонатбонк ҳам хело хаста шудан мушкил мешавад. инҷо саволи асосӣ ин аст ки чаро баъд аз хато кардан, баъд аз тӯбро аз даст додан бозигарони дастаи амонатбонк кӯшиш накарданд сад гузоранд ба Фирӯзбек Муродов, ҳамон тавре ки дар рафти қисми дуюм мо дида будем.
ва чаро яке аз бозигарон аслан нашитофт сӯи дарвозаи худ то ин ки пеши роҳи зарбаи эҳтимолӣ Фирӯзбек Муродовро бигирад. ана акнун боз як шонси дигар барои Амонатбонк пайдо шуда истода буд, аммо партофти тирворе ки аз канори чап иҷро шуд аз ҳама мегузараду аз майдон берун мешавад. Амонатбонк то ҷое ва-банк меравад, дигар илоҷ ҳам надорад. Умедкузиев ором карда истодааст ҳамдастовиашро ва Фаридун Неъматов дар ҳолати қаблӣ сӯи дарвоза рафта буд. ба ҳар эҳтимол албатта ки медонад мумкин аст ҳолате ки тӯбро аз даст диҳанд бозигарони ин тим. Собирҷон Гуляков бошад дар ин ҳолат, зарбаро хато мезанад ва мо тавре мебинем акнун бармегардад ба майдон Муродулло Алиқулов. Фирӯзбек Муродов бошад дар навбати худ пештар баромадааст. ӯ дар ин гуна мавридҳо хеле дӯст медорад ба ҳуҷум пайваст шудану саҳми худро дар комёбии дасташ гузоштанро шонсе ки Истиқлол акнун аз даст медиҳад. Насратшоҳ Исмоилов ба тӯб нарасид. ҳоло дӯстони гиромӣ бо вуҷуди он ки фарқ ду голро ташкил медиҳад, ҷаззобияте дар поёни ин бозӣ боқӣ мондааст, махсусан дар лаҳзаҳои поёнии экстратайми дуюм. як дақиқаву 20 сонияи дигар вақт аст. акнун каме камтар аз он боқӣ монд. Амонатбонк талош мекунад. имрӯз хело муборизаи арзанда ва хуб бурданд шогирдони Шамшод Ниятбеков дар баробари ҳарифе ки аз аввал албатта ҳамчун як дастаи қудратманд, ҳамчун як дастаи пурбаҳо дар ин ҷуфт эътироф мешуд. фурсати навбатӣ Умедкузиев зарба задан натавонист, дақиқтараш ӯ пас дод ва тавре мо мебинем Раҳмоналӣ Шарипов акнун ишора бар он дорад ки осеб гирифтааст. аз дидгоҳи ҷисмонӣ хело хаста шуданд бозигарони ҳарду даста. сарфи қувва ва нерӯи зиёд дида шуд дар рафти бозии имрӯза. ва ҷои ёдоварист ки боз ба наздикӣ ин ду тимро рақобати ҷавобӣ интизор аст. онҷо ҳам ҳамин гуна як бозии пуршиддат ва ҷолибро интизор меравад ки ин ду тим барои мо пешниҳод кунанд. тӯли чанд дақиқаи баъди ба ҷои Раҳмоналӣ Шарипов акнун ба эҳтимоли зиёд бозигари дигар ҳунарнамоӣ мекунад. Раҳмоналӣ имрӯз ҳаҷми бениҳоят бузурги корро анҷом дод ва хело бозигари муфидам буд барои дастаи худ. хуб, дар ҳамин лаҳзаҳо бисёр хуб ҳамкорони мо дар як гӯшаи майдон нишастану бо душворӣ то ҷои нафас кашидани Умедкузиевро нишон медиҳанд. эҳсос мешавад ки умед дарк карда истодааст ки метавонистанд онҳо дар бозии имрӯза натиҷаи дигареро ба қайд гиранд. аммо тақрибан як дақиқа боқӣ мондаанд то анҷоми экстратайми дуюм. ҳоло Амонатбонк дар ҳисоб 4-2 қафо аст. Некрӯзалӣ Маҳмадов ба пӯю бозигари ҳариф бархӯрд, аммо ҳуҷум давом меёбад. зарбаи задаи Фаридун Неъматов бошад, натиҷа надод.
Фирӯзбек Муродов дарҳол ба хати ҳамла тӯбро равон кард. Инҷо гузариши навбатӣ бисёр ҳам хуб аст ва имконият чӣ гуна аз даст меравад. Некрӯз Али Маҳмадов дар ҳамин гуна мавридҳо метавонад нақши пешсафиро ба дӯши худ гирад ва бо такя ба ҳунару маҳорати инфиродии худ ҳамин гуна ҳуҷумҳои хатарнокро роҳандозӣ кунад. Собирҷон Гуляков дар ҳамон лаҳза ба тӯб нарасид. тӯб аз даст рафт ва зарбае ки сӯи дарвоза буд онро Умед Кузиев бартараф мекунад. Амонатбонк боз ҳам бидуни дарвозабон бозӣ дорад бо бозигари панҷум. Дигар онҳо роҳе надоранд, зеро вақт барояшон тақрибан боқӣ намонда истодааст. ва тавре мо дидем аз масофаи дур боз як зарбаи дигари бозигарони Амонатбонк дар ин ҳолат дида шуд. Фаридун Неъматов ин зарбаро зад. ва акнун дӯстони гиромӣ тамом бо ҳамин экстра тайми дуюм ҳам ҷамъбаст шуд ва мо бозиеро ки имрӯз бо иштироки дастаҳои Истиқлол ва Амонатбонк дар рақобати якуми даври нимниҳоӣ шоҳид шудем, бо ҳисоби умумӣ 4-2 ба суди Истиқлол ҷамъбаст мешавад. хело бозии хубу ҷолиб ва рақобати пуршиддату ҳаяҷон барангезро барои мо пешниҳод карданд. изҳори сипос мегӯем барои ҳар дуи дастаҳо барои пешниҳоди чунин як бозии ҷолиб ва ҳоло фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарини ин рақобатро як бори дигар метавонед бубинед. ман ёдовар мешавам ки ғолиби ҷуфти якум дар ғолиби бозии якум дар ин ҷуфт дастаи Истиқлол шуд, аммо дар пеш шуморо боз бозии дуюм интизор аст. дар маҷмӯъ худи рақобат дар силсилаи мазкур то ду пирӯзии як даста давом меёбад. бо изҳори умедвориҳои нек ба шумо дӯстони гиромӣ ба гузориши навбатӣ нуқта мегузорем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.